равзанаи трансферии тобистона хеле ҷолиб гузашт. пеш аз шурӯи мавсим билохира якчанд сериалҳо анҷоми худро ёфтанд ки солҳо давом мекарданд. политикаи трансферии дастаҳо саволҳои зиёдеро ба бор меовард, аммо бешубҳа гигантҳои аврупоӣ мавқеъҳои заифи хешро қавӣ гардониданд. имрӯз мо тасмим гирифтем топ трансферҳои тобистони гузаштаро манзуратон гардонем. моро то охир ҳамроҳ бошед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳо канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. гузариши Дани Олмо ба Барселона. каталониҳо хело талош карданд ҳайъатро ба мавсими нав қавӣ кунанд, вале бо шароити бади молиявӣ ин мушкил буд. як вақт Нико Уильямс варианти асосӣ шуд, вале баъди нокомӣ дар музокирот роҳбарият ба дастпарвари даста Дани Олмо аз ҳайъати Лейпсиг диққат доданд. Олмо дар қаҳрамонии Испания дар Евро нақши калон дошту ба ҷуз финал дар дигар марҳилаҳо голҳои муҳим тавонист занад. новаста ба ҷалби Олмо, Барселона муддате натавонист ӯро ба қайд гирад. ана баъди ҳалли мушкилот Дани Олмо дар ду бозӣ бо голу ассистҳо фарқ карда тавонист. трансфери Калафиори ва Мерино ба Арсенал. дастаи лондонӣ соли гузашта то охир барои қаҳрамонӣ талош карда буд, вале медали тиллоро боз Манчестер Сити соҳиб шуд. туфангчиён бояд харидҳои ҷиддӣ мекарданд ва роҳбарият хоҳишҳои сармураббиро иҷро намуд. трансфери боварибахш ин ҷалби нимҳимоятгар Рикардо Калафиори аз Болония гашт. Арсенал тавонист дар рақобат бо дигар дастаҳо барои ҷалби Калафиори пешсаф шавад. Артета барои Рикардо нақшаҳои калон дорад, вале мебинем ки нимҳимоятгар интизориҳоро бароварда мекунад ё ин ки не. хариди дигари нави Арсенал нимҳимоятгар Микел Мерино шуд ки тобистон бо мунтахаби Испания қаҳрамони Аврупо шуда буд. Микел қаблан дар Англия дар Ньюкасл баромад мекард, вале ҳунари хубе нишон дода наметавонист. мебинем ки ин навбат кори Микел дар Англия бо чӣ дастоварде анҷом меёбад. трансфери Хулиан Алварес ва Конор Галлахер ба Атлетико Мадрид. атлетико соли гузашта ҷои чаҳорумро ишғол намуд. вазифаи дар чоргона будан иҷро шуд, вале роҳбарият барои натиҷаҳои баландтар ҳайъатро қавитар гардониданд. мадридиҳо ҳайъатро бо Конор Галлахер тақвият бахшиданд ки бо Челси тамдиди ҳамкорӣ кардан нахост. ӯро ба фурӯш гузоштанд ки Атлетико дарҳол ба шикораш баромад. дастаи мадридӣ барои кам кардани маблағи гузариш Самуэл Амарадионро ба гуфтушунид ҳамроҳ кард. ҳама чиз ба трансфер омода буд, вале дар охир Челси аз Амарадион даст кашид. гузариш қариб бекор мешуд, вале тарафҳо забон як карда тавонистанд. ба ҷои Самуэл, Жоу Феликс ба Челси гузариш анҷом дод ки аллакай бо дастаи лондонӣ ошногӣ дошт. топ трансфери дигари Атлетико ин Хулиан Алварес аз Манчестер Сити шуд. ӯ мехост вақти бештари бозиро соҳиб шавад. пас аз гуфтушуниди тӯлонӣ Алварес билохира ба ҳайъат ҷалб карда шуд. ҳамнагари аргентинӣ дар ҷоми ҷаҳони гузашта яке аз бозингарони муҳими мунтахабаш буд. ҳарчанд дар Атлетико кораш чандон бобарор нест, вале мухлисон ба ояндаи ҳамнагари аргентинӣ хушбин ҳастанд. гузариши Эндрик ва Мбаппе ба Реал Мадрид. дастаи шоҳона соли гузашта бо боварӣ Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳоро соҳиб шуд. тобистон бошад бо ду ситора ҳамлаашро қавитар гардонид. аз ҳамлагари бразилӣ Эндрик шурӯъ мекунем ки ҳанӯз декабр бо Реал Мадрид шартнома ба имзо расонида буд, аммо то 18 сола шудан ӯ имкони баромад дар Аврупоро надошт. баъди баромад дар сафи мадридиҳо Эндрик ҳар бозиашро бо хубӣ паси сар карда истодааст. ӯ дар бозии дебютиаш тавонист ба дарвозаи Валидолид бо гол фарқ кунад. ӯ ин корро аз Мбаппе дида тезтар анҷом дод ки мухлисон голи дебютиашро интизор буданд. ҳамлагари фаронсавӣ пас аз солҳои овозаҳо тавонист ба сафи Реал ҳамроҳ шавад. ӯ ПСЖ-ро тарк кард ва ройгон ба Мадрид куш баст. ӯ дар дастаи наваш аз ҳама маоши баландтаринро мегирад. Мбаппе дар бозии суперҷоми Аврупо дебюташро ба қайд гирифт ва бо голи худ кӯмак кард ки Реал соҳиби ҷом шавад. дар Ла Лига бошад 3 давр натавонист голе ба самар расонад, вале баъдан оҳиста давраи мутобиқшавиро паси сар кард. мухлисон интизор ҳастанд ки пас аз танаффуси байналмилалӣ Мбаппе дар бозиҳои асосӣ, бахусус дар Эл Классико, ба дастаи Реал кӯмакрасон мешавад.
новбаста ба трансферҳои бузург кардан бархе аз дастаҳо ҳамоно натиҷаи бад нишон дода истодаанд. ба ақидаи шумо кадом трансфери дар тобистон анҷом дода шуда бештар аз ҳама натиҷаи мусбӣ ба бошгоҳ оварда истодааст? ҳатман дар ин бобат дар комментария фикратонро баён карда наврҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.